Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. дӯстони гиромӣ, дар комментарии влогҳои охиронам табрикот беҳад зиёд буд. Аз якое ки шумо миннатдор ҳастам. Ба ҳаматон ҷаҳони сипос. Ба ҳамаи шумо низ худованд чунин рӯзҳои нағзро насиб гардонад. дар влоги имрӯза ман субҳона омода мекунам. манни каша мешавад. пеш аз субҳона омода кардан ман аввал спирулина истеъмол мекунам. Спирулина дар ширкати Атоми метавонед харидорӣ кунед. дар дохилаш 120 дона ҳаст, яъне як курс аст. ба пуррагӣ метавонед истеъмол кунед ва онҳое ки мехоҳанд ки дар ширкати Атоми кор ва фаъолият кунанд, марҳамат ба командаи ман то якум степатона маҳкам кардана дастгирӣ мекунам. ногуфта намонад духтаро ки ман тӯли як моҳ аст ки спирулина истеъмол мекунам барои саломатии худам, барои бартараф кардани рехтани мӯй, тунук шудани нохунҳо, барои пӯст. ҳама тарафа барои зан фоидаовар аст, хусусан барои занҳо. фишори хунро мӯътадил мекунад, аз хункамӣ ҳимоя мекунад ва барои мустаҳкам кардани иммунитет. нархаш 1800 рубле аст духтаро. марҳамат барои заказ ба ватсапи ман нависед. инҷо бошад чӣ хеле ки гуфтам манни каша омода мекунем. манни кашаро ман 1.5 литр ширкати тайёр мекунам. баъдан 1/2 литр об илова мекунам ва дар охир камтарак равғани сливочный, шакар ва намак илова мекунам. айни ҳол мехостам оиди кор дар ширкати Атоми барои шумо камтарак маълумот диҳам. барои онҳое ки намедонанд, ман 6 моҳ аст ки дар ҳамин ширкат кор ва фаъолият мекунам ва айни замон дар званияи мастер продаж ҳастам. онҳое ки мехоҳанд ҳамроҳи ман ҳамкорӣ кунанд, ба командаи ман марҳамат номнавис шавед, ба ватсапи ман нависед. оиди кор маълумоти пурра медиҳам ва барои шумо кӯмак мекунам. чӣ хеле ки гуфтам, то якум степатона маҳкам кардана. инҷо кашаи мо омода шуд. 5-7 дақиқа меистад дар кришкаи пӯшидагӣ. то тайёр шудани каша ман ҳозир клюкваро ба яхдон мегузорам. клюкваро модарам аз сургут овардан. инҷо 5 кило аст. беҳад фоидаовар аст барои организм, барои кӯдако, барои иммунитет. духтаро ана ҳамин гуна пудинаи ман заморозит кардагӣ будам дар дохили анами хел контейнерои одноразовый. ина бинед, свежий истодааст. ина ана духтаро дидед консистенсияи манни кашая тамоман ягон хел камочек надорад. беҳад нежный, воздушный манни каша шуд. духтарои азиз, имрӯз мо хлеб мепазем дар анами хлебопечка. ин хлебопечка барои мо тӯҳфа равон карданд як хешомо. аз рӯи ана ҳамин инструксияш, ҳамин книжкава ҳаст ҳамаш чӣ гуна тайёр кардан лозим, ингредиентоя чӣ қадар илова кардан лозим. ҳозир ҳамаша настинкакати аз худ кардем, омӯхтем ва настинкаи ман тайёр мекунад.
ҳозир Настенька хамира тайёр мекунад аз рӯи рецепт. Что сюда кладется, Настя? 200 миллилитров воды и яйцо. Всего должно быть 245 миллилитров. 245 миллилитров, а? ҳозир як дона тухм илова кард Настя. Якчанд намуди тайёр кардани хлеб ҳаст. Дина мо як намуди дигараш ки тайёр кардем. Ана инҷа быстрый хлеб, программаш дигар. Ана мо Дина аз амин быстрый хлеб тайёр кардем. Килограмм муки, да, или килограмм хлеба всего получается? Хлеб дар ҳолати тайёраш 1 кило мешавад, духтаро. ина Настенька рӯ молокош бастагия Михаил ба мане духтари. И сахар, да? Намак, шакар. ҳатман шакар. баъзан вақт выпечкава намак илова кардан дар кор намегӯянд, лекин аслан торт баям намак илова кардан дар кор. Теперь масло, да? Сколько тут? 2 ложки. 2 ложки. Тут мерная ложка, да, специально. Дар комплект ана ҳамин гуна ложка ҳам дошт. Михаил инструкцияч хеле ки гуфтам. Стаканчик. Дар дохили ҳамин набор акнун орд илова мекунем ва дар печка мемонем. Дар дохили печка худаш хамира мешӯрад. Что дрожжи шуда? Ина духтаро. Барои оилаи мо як дона хлеб, як борба кифоя. Обязательно сухие дрожжи, да? Да, сухие. Дрожжиҳои хушк ҳатман духтаро. Дрожжиҳои прессован намешавад. Ҳозир ман нишон медиҳам. Лекин аз рӯи рецепт ана ҳамин гуна дрожжии хушк дар кор. Ман аслан хамирба аз ҳамин дрожжи илова мекунам, лекин рецепт кати дрожжии хушк гуфтагӣ. Жидкости. Чтобы прям... Чтобы именно вот так на муке лежало. баъдан духтаро дрожжия дар анамин дар дохили об неву дар дохили орд илова мекунем. Какую программу выбираешь? Сейчас первую. Размер и цвет. Средний? Ну, чтобы слишком темно не было. Слишком светлый. И сколько по времени? 3 часа 15 минут. ина духтаро 3 соат Михаил хлеб тайёр мешавад. ана духтаро хлебопечка худаш ана Михаил хамира мешӯрад дар муддати 3 соат. ана духтаро 3 соату 15 дақиқа. духтарои азиз, инҷо хӯроки нисфирӯзӣ омода карда истодам. Макарон палов мешавад имрӯз. Макаронҳои аз аввал бириз заказ кардагим кати тайёр мекунам. Ман чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, айни ҳол ҳамаи
крупаҳоя, яъне ҳамаи биринҷ, макарон, гречка, ҳамин чизҳоя аз Wildberries заказ карда истодаам, барои он ки нархҳояш беҳад нархи дастрас катед. ана ҳамин гуна макарон харидорӣ кардам, монанди биринҷ аст. ана духтаро, ана ҳамин гуна макарон палуфи мо тайёр шуд. ҳозир камтарак дигар меистад, як 5 дақиқа тайёр мешавад. беҳад намуди зоҳириш зебо шуд ба фикрам. خدا داده نعمتم، میوه محبتم، پیغمبر به امتم، بچه جانم. پسر باشی یا دختر، تو هستی جان پدر، بهری من تو بال و پر، بچه جانم. خدا داده نعمتم، میوه محبتم، پیغمبر به امتم، بچه جانم. پسر باشی یا دختر، تو هستی جانی پدر، بهری من تو بال و پر، بچه جانم. نوری تو چشمانی من، هستی تو نشانی من، منی ای جهانی من، بچه جانم. هستی تو دوامی من، شادی ای تمامی من، بختی بر دوامی من، بچه جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. خواهم کی کلان شوی، عالمی زمان شوی، شخصی با ایمان شوی، بچه جانم. افتخاری من شوی، نامبرداری من شوی، ننگواری من شوی، بچه جانم. نوری تو چشمانی من، هستی تو نشانی من، منی ای جهانی من، بچه جانم. هستی تو دوامی من، شادی ای تمامی من، وقتی بر دوامی من، بچه جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، جان جانم. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، شیرینی من، دانایی من، خوش زبانم. لا لا لای، لا لا لای، لای لا لا لای، لا لا لای، لا لا لای، لا لا لای. بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم، بچه جانم. Вот так вот делают. духтарои азиз, субҳи ҳамагитон ба хайр бошад. инҷо самбуса омода карда истодаам, гӯшти мурғ-катӣ. имрӯз хонаи модарам ба Рустаму Соҷидая даъват кардаги ҳастем. ба ҳамин хотир саҳар кати самбуса карда истодаам. соат 6. хамира ман пешакӣ тайёр мекунам. ана ҳамин гуна дар дохили ҳамин мешочико мемонам ва дар яхдон меистад. беҳад хамир слаён мешавад, резонак мешавад, болаззат мебиёд. бошад духтаро, Рустам кати Соҷидая, қати Аминачка, модарам, падару модарам меҳмонӣ даъват карданд ва ана михел стол тайёр кардем. камтарак ҳозир навор мекунам аз хонаи падару модарам. инҷа беговой дорожка. то ҳозир падари ман бо варзиш машғул ҳастанд. машинка ёрдамчии ман имрӯз. ҳозир фарзандо дигарошам мебиёнд.
сару либос пӯшида истоданд. Хонаи модарам ҳамсоягӣ бо мо зиндагӣ мекунанд. Ҳозир ниша. В одну кучу, Маш, все напитки в одну кучу. Да. Ҳама каса оилавӣ имрӯз ҷамъ мешавем. Хати додарам, Соҷида, Рустам. Ҳамин рӯз Рустам отпуска баромад. 1 сол боз кор мекард. Ҳамин рӯз отпуска баромад. Ба ҳамин хотир ҷамъ мешавем. ана инҷа хонаи мо духтаро, ана дида истодаеда 2 дом дуртар хонаи мо. Ҳамсоямон падару модарам. Надо и для воды поставить? Да. И стаканы, Маш, вытрите, поставьте. Хусейнчик, не отвлекайся. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. ташаккури зиёд барои дастгириятон, барои комментарияҳои хубатон. онҳое ки ҳамроҳи ман ҳамкорӣ карданӣ ҳастанд, марҳамат, ба ватсапи ман нависед. худо нигаҳбони мову шумо бошад.